дар маҷмӯъ дар озмуни кушода байни шахсони воқеӣ ва ҳуқуқии ватанию хориҷӣ доир ба интихоби беҳтарин лоиҳаи ангоравии боғи Истиқлолият бо майдони маҷмӯаи меъмории рамзи Истиқлолият ва озодӣ дар шаҳри Душанбе 32 лоиҳа пешниҳод гардида буд. баъди омӯзиши аъзои комиссия 6 лоиҳа барои омӯзиш ва баррасӣ ба даври дуюм роҳ ёфт. дар ниҳоят 3 лоиҳа ба гирифтани ҷои якум, дуюм ва сеюм сазовор гаштанд. ҳамин тариқ лоиҳа бо рамзи тоҷ ки аз ҷониби гурӯҳи эҷодии сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ таҳия шудааст, бо гирифтани 45 хол сазовори ҷои якум гашт. ин лоиҳа бо бартариҳои афзалиятдор ифодакунандаи тамоми талаботи дар озмун пешниҳод шуда ва рамзи давлатдорию таъриху тамаддуни оламшумули миллати тоҷик мебошад. лоиҳа бо рамзи амал ки аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Шаҳрофар таҳия шудааст, бо гирифтани 34 хол сазовори ҷои дуюм дониста шуд. лоиҳа бо рамзи 335577 ки аз ҷониби гурӯҳи эҷодии Иттифоқи меъморони ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Ассотсиатсияи байналхалқии иттифоқҳои меъморон таҳия шудааст, бо гирифтани 31 хол сазовори ҷои сеюм гашт. нафароне ки дар озмун ғолиб омаданд бо тӯҳфаҳои пулӣ, дипломи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ифтихорномаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба иштирокчиёни озмун изҳори сипос намуда пешниҳоди лоиҳаҳоро барои рушду шукуфоии шаҳри Душанбе дар маҷмӯъ Тоҷикистони соҳибистиқлол муҳим арзёбӣ кард. ёдовар мешавем ки боғи Истиқлолият бо майдони маҷмӯаи меъмории рамзи Истиқлолият ва озодӣ дар шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни 30-солагии Истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони 30 гектар бунёд карда мешавад. ин иншооти муҳташам аз минбар, дарвозаи марказӣ ва дарвозаҳои шимолию ҷанубӣ, фаввораҳо, шаршара, деворанигора, айвончаҳо, майдони баргузории роҳпаймоиҳо, гулгашт, ҳавзҳои декоративӣ бо наҳрҳо, таваққуфгоҳ ва ғайра иборат мешавад. дар ҳудуди боғ зирк, сиёҳгилаи ҷопонӣ, ирғай, шамшоди ҳамешасабз, бутаҳои тобистонсабз, барфбутамеваи сафед, ёсумани боғӣ, изғиҷи печон, бушол ва дигар намуди гулубута ва дарахтони нодир шинонида мешавад. баландии муҷассамаи маҷмӯаи меъмории рамзи Истиқлолият ва озодӣ дар маҷмӯъ 121 метрро ташкил медиҳад. пояи муҷассама пирамидаи 8рӯя буда аз 7 даромадгоҳ иборат мебошад. дар дохили муҷассама осорхона ва толорҳои баргузории чорабиниву маҳфилҳо ҷойгир мешаванд. дар муҷассама тоҷ рамзи давлатдорӣ, истиқлолият, соҳибдавлативу соҳибтамаддунӣ ва таърихи омӯзандаи миллати кӯҳанбунёди тоҷикро таҷассум мекунад. бунёди боғи Истиқлолият бахшида ба 30-солагии Истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо майдони маҷмӯаи меъмории рамзи Истиқлолият ва озодӣ зери таваҷҷуҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар идомаи раванди созандагиҳо дар шаҳри Душанбе бунёди боғи Истиқлолият бо майдони маҷмӯаи меъмории рамзи Истиқлолият ва озодӣ аз пешрафту шукуфоӣ ва рушду нумӯи кишвар шаҳодат дода барои сокинону меҳмонони пойтахт тамоми шароит барои истироҳату фароғат фароҳам оварда мешавад.